дар бозии марказии даври ҳаштуми лигаи ҷавонони Тоҷикистон пешсаф миёни футболбозони то 18 сола ду дастаи шаҳри Душанбеи Истиқлол ва сорокампанияи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ ба ҳам омаданд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи авиатори пойтахт доир гардида бо ҳисоби 3-2 ба суди дастаи Соро ба анҷом расид. аз ҳайати ғолиб Меҳроб Асоев ба задани 2 гол даст ёфт. Умедҷон Муратов низ муаллифи гол шуд. 2 голи дастаи Истиқлолро Зикриёллоҳ Мирзоев ва Ҳасан Муҳиддинов заданд. бо ҳамин тартиб дастаи Сорокампания пирӯзии панҷуми худро дар лигаи пешсаф истиқбол кард. дастаи Истиқлол ба шикасти сеюми худ рӯбарӯ шуд. дар баробари ин шикаст шогирдони Юсуф Рабиев садри ҷадвалро аз даст доданд. дастаи Соро бошад садрнишини ягонаи ҷадвал гардид. дар ҳамин давр дастаҳои Арали Абдураҳмони Ҷомӣ ва Равшани Кулоб бо ҳисоби 1-1 ба мусовӣ расиданд. дидори дастаҳои Пахтакор Динамо бо клуби марказии варзиш Артиш бидуни гол пушти сар шуд. Регар Тада 3 голи беҷавоб ба дарвозаи муассисаи давлатии мактаби варзишии Ҷайҳун зад. Орзу 2026 бошад бо ҳисоби 3-0 дастаи Суғдро шикаст дод.